ҳодисаҳои охири ба сари инсоният омада бори дигар моро ҳушдор медиҳад, ки ба табиат муносибати ғамхорона дошта бошем. яъне коронавирусе, ки то ҷое тавонист насли башарро ба қавле ба зулму шинонад, як нав эътирози табиат ба инсон аст. зеро то ин дам ҳарче ки аз табиат мегирифтем гӯё бебозгашт буд, вале қонунҳои табиат ин амали моро напазируфт ва бо ҳар роҳу восита ба мо посух мегардонад. бинандагони гиромӣ салом, ин барномаи навбатии тавозун аст. манзури шумо. мо тасмим гирифтем ин барномаро як каме дар омехтагӣ ба масоили иқтисодиву экологӣ омода созем. мо андешаҳои олимони соҳаро низ дар ин маврид пурсидаем, ки дар идомаи барнома манзури шумо карда мешавад. вале дар оғоз мехоҳем як каме дар бораи он гуфта бошем, ки башарият барои ободии хонаву манзили худ, ки замин ном дорад, чӣ кардааст ва чӣ мекунад. албатта дар ин сам нақши тоҷикону тоҷикистон ҳам зикр хоҳад шуд, зеро мо кори кам накардаем. агар ин мавзӯъ писанд аст, моро ҳамроҳӣ кунед. дар муддати идома ёфтани хуруҷи коронавирус дар ҷаҳон партовҳои гулхонаӣ дар саросари олам ба маротиб кам шуд. коре ки 10 солаҳо боз аз минбарҳои баланди созмони милали муттаҳид ва дигар ташкилотҳои байналмилалӣ садо медиҳад, вале касе дар фикри он нест. шояд ягона манфиати коронавирус барои инсоният ҳамин бошад. пандемияи саросарӣ корхонаҳои бузурги саноатиро аз фаъолият боз дошт ва ин боис гардид, ки то андозае ҳавои нафасгирии мо тозатар шавад. албатта кор накардани саноати ҷаҳонӣ барои инсоният хеле бад аст, зеро ба ҳадафҳои рушди ҳазорсола мутобиқат намекунад, вале ин гуна ҳам намешавад, ки ба хотири манофеи иқтисодию иҷтимоӣ қонунҳои табиат сарфи назар карда шавад. ҳарчанд мо инсонҳо таъбиру ибораҳое ба монанди иқтисодиёти сабз, энергияи сабз, захираҳои барқароршаванда ва амсоли инҳоро фикр карда баровардем, вале на ину на он ба таври матлуб дар амал риоя намешавад. гармшавии глобалии ҳарорати сайёра, ки яке аз пайи дигари нобуд шудани захираҳои бузурги табиӣ, зуҳури бемориҳои гуногун ва боз даҳҳо проблемаҳои глобалӣ нишонаи ҳамин гуфтаҳост. барои мисол, кишвари мо аз ҳисоби нишондиҳандаи партови газҳои гулхонаӣ дар ҷаҳон ҷойи 135-ро ишғол менамояд. тасаввур кунед, ҷойи 135, ки ин мақоми хеле баланд ва саҳми арзишманди Тоҷикистон дар ҳалли мушкилоти глобалӣ мебошад. новобаста ба ин, дар давоми 40 соли гузашта бештар аз 1000 пиряхи ҳудуди кишвари мо нест шудааст. пас суоле ба миён меояд, ки чаро дар сурате, ки мо дар харобсозии табиат дар ҷаҳон саҳми аз ҳама камтарин дорем, вале табиати мо баробар ба дигар кишварҳои абарқудрати иқтисодию саноатӣ вайрон мешавад? чаро мо низ бояд азият кашем? ин бори дигар нишон медиҳад, ки замин хонаи умумии ҳар як инсон аст ва ҳар як нафар бояд барои ободии он кӯшиш намояд. вале мутаассифона ин тавр нест. акнун бигзарем ба масъалаи асосӣ. аз соли 2000 то 2016 ассамблеяи генералии созмони милали муттаҳид 7 ташаббуси Тоҷикистонро вобаста ба масъалаҳои экологӣ аз ҷумла об қабул кард, ки аз миёни онҳо эълон шудани соли 2003 соли байналмилалии оби тоза, 2005-2015 10-солаи байналмилалии амал об барои ҳаёт, 2013 соли байналмилалии ҳамкорӣ дар соҳаи об ва солҳои 2018-2028 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор мавриди назари хос мебошанд. дар ин давра Тоҷикистон чандин маротиба ба маркази сиёсӣ мубаддал гашт, ки дар он масъалаҳои муҳими об дар сатҳи ҷаҳонӣ муҳокима шуданд. тамоми самтҳо ва соҳаҳои фаъолияти инсонӣ бо захираҳои об алоқаи зич доранд. аз ин лиҳоз метавон гуфт, ки захираҳои об на танҳо неъмати беҳамто, балки меҳвари асосии рушди устувор мебошанд ва ин амр фаъолияти дастаҷамъона ва муносибати ҷиддиро ба истифода ва ҳифзи ин захираҳо ба хотири наслҳои оянда тақозо дорад. нуқтаи умедбахш ин аст, ки мо ин роҳро на аз сифр, балки бо таҷрибаи бои ташаббусҳои гузаштаи ҷаҳонӣ вобаста ба захираҳои об таи 15 соли гузашта оғоз мекунем. таи ин солҳо мо кӯшишҳои якҷояи худро ба густариши ҳамкорӣ ва ҳамшарикӣ ба вуҷуд овардани механизмҳои ҳамкорӣ ва муколама барои дарёфти ҳалли оқилона ва мутақобилан судманд
در اداره و نگهداری ذخیره‌های محدود آب تازه آشامیدنی سیاره روانه ساختیم. همه این تلاش‌ها برای تهیه برنامه نوی رشد استوار که در آن ذخیره‌های آب موقع محوری را اشغال می‌نمایند اساسی مستحکم گذاشتند. خصوصیت برنامه نوی رشد استوار این است که ذخیره‌های آب در آن همچون عنصری اساسی رشد اعتراف گردیدند. дар барномаи навбатӣ мо ба донишмандони соҳа тақрибан бо як савол муроҷиат кардем. чаро 10 солаи нав рушди устувор ном гирифт? дар доираи ин 10 сола бояд боз кадом паҳлӯҳои ҳаёти инсоният рушди устувор пайдо кунад? рушди устувор ин истифодаи захираҳои табиӣ барои қонеъ гардондани талаботи имрӯз ки вай тавонад бештар талаботи қонеъгардонии талаботи наслҳои ояндаро таъмин кунад. яъне ки имрӯз он сармояи табиие ки имрӯз мавҷуд аст чунон истифода бурд ки бештари он ба насли оянда монад. бинед ки дар ин ҷо об ҳамчунин захираи барои сайёраи замин, барои одамони ҳамин сайёра об захираи асосии табиӣ, оби ошомидани. ва ино бинед ки об ин асоси муҳити зисти тамоми оламиёнро муайян мекунад. бинобар он об барои рушди устувор ин як мазмуни фалсафӣ баланд дорад ки он тамоми ҷабҳаи ҳаёти инсоният дар бар мегирад. ҳама ин ҳадафҳо ва он пешниҳодҳои ташаббусҳое ки аз тарафи пешвои миллат асосгузори сулҳу ваҳдат муҳтарам эмомалӣ рамон пешниҳод шуда буданд дар созмони милали муттаҳид сарчашма мегиранд аз ҳадафҳои рушди устуворе ки созмони милали муттаҳид беш аз 17 ҳадафро таҳия кард ва ҳадафи рушди устувор, мақсади рушди устувор аз он иборат аст ки бештар аз нуқтаи назари иқтисодӣ бештар мо дар тамоми ҷаҳон талаботи инсон ба ҷанбаҳои маишӣ иқтисодӣ бештар шуданд. лекин сарфакориам дар ин самт бениҳоят бисёр шуд. бар зиёдии сарфакорӣ ба он оварда расод ки таносуб дар бозори ҷаҳонӣ ва дар минтақаҳои гуногуни кишвари ҷаҳон ба нобаробарӣ оварда расонд ва фарқи нобаробарӣ тибқи бештари масалан мутахассисони соҳаҳои иқтисодӣ ва институтҳои молиявии ҷаҳонӣ ба он оварда расонд ки таҳлилҳо нишон доданд ки фарқ байни дар ҷомеа байни мардуму масалан молдор ва камбағал ёки мардуми миёнаҳол бениҳоят афзоиш ёфта истодааст. ва дуюм ва ҳадафи рушди устувор аз он иборат аст ки бояд ки мо баъди худ дар ин минтақа яъне ки дар кураи замин бояд ки тарзи сарфакорона истифода кунем захираҳои зеризаминӣ бойгарӣ ва он чизе ки моро ёфта кардааст тарзе истифода кунем ки то ки ба наслҳои ояндаи мо расад. мақсад аз он аст ки тарзе бояд зиндагӣ кард, тарзе бояд кор кард ки ба наслҳои оянда бояд ки як чӣ мегӯянд як сохтори муайяни аз нуқтаи назари иқтисодӣ мукаммал ва захираҳои бое ки ба тавонанд баъди мо боз садсолаҳо фарзандони мо наслҳои мо истифода баранд. мақсад ҳамин аст. имрӯз дар ҷумҳури тоҷикистон мувофиқи маълумотҳои расмӣ аз 9 миллион аҳолии ҷумҳури тоҷикистон 9 миллион зиёд аст. беш аз 42%-аш аҳолӣ то 15 сола ташкил мекунанд. ин маънош ки мо ин аҳолӣ ки ҳозир таъмин карда истодем ин аҳолӣ ки 42% ҳастанд дар оянда оиладор мешаванд, зиёд мешаванд, миқдори аҳолии ҷумҳури тоҷикистон зиёд мешаванд. ин маънош ки ин аҳолӣ мо бояд таъмин кунем. барои ин мо бояд рушди устувор доштагӣ бошем. хуб баъдан дигар ҳолат вақте ки мо мегӯем рушди устувор, ин рушди устувор ин калима ин ҷараён аз 3 омил иборат аст. 3 омил ки омилҳое ки аст таъсир мекунанд ин ҷараён. як омилаш иқтисодӣ аст. дуюм омилаш омили экология аст ва сеюм омилаш омили иҷтимоӣ аст. хуб омили иқтисодӣ дар ин ҷо чие? мо бояд имрӯзо дар бисёр давлатҳои тараққӣ карда дар бораи иқтисодиёти сабз мегӯям. иқтисодиёти сабз ин истифода бурдани захираҳое ки дар ҷумҳурӣ ҳаст бо
ки таъсир накунанд ба сатҳи гӯем ки ба экология таъсир накунад. баъдан барои рушди иқтисодӣ ки корхона созем, саноат созем, ба экология таъсир накунад ки бояд нигоҳ дорем, яъне деградатсия, ки вайроншавии экология нашавад. сеюмаш ҳарче рушди иқтисод бояд рушди иқтисод аз ҳисоби зиёд шудани корхона бо назардошти вайрон накардани экология ва дар охир ин ҳардуш ба он мақсад карда мешавад ки барои таъмин кардани аҳолӣ минбаъда. аз андешаи олимону иқтисодшиносон бармеояд ки пешниҳоди тоҷикистон дар мавриди 10-солаи навбатии байналмилалӣ аз ҳадафҳои рушди ҳазорсола сарчашма мегирад. яъне пештар аз дигарон тоҷикистон бо таҳлили амиқи ҳадафҳои рушди ҳазорсола дарк намуд ки ҳар барномаву стратегияе ки аз ин пас дар сатҳи ҷаҳонӣ қабул мешавад бе нигоҳ доштани тавозуни табиӣ иҷро ношуданист. барои мисол, яке аз бандҳои муҳими рушди ҳазорсола дастрасии беҳтар бо об ва санитарияи умумибашарист. пайдоиш ва хуруҷи бесобиқаи COVID-19 низ аз ҳамон аст ки санитария дар олами муосир ба таври лозим риоя намешавад. маҳаки асосии маслиҳатҳои зидди вирусии табибон ҳам ҳамон риояи қоидаҳои беҳдоштӣ ва гигиенаи шахсӣ аст ки ҳамарӯза садо медиҳад. 17 ҳадафи асосиро созмони милали муттаҳид баррасӣ кардааст ва дар ин 17 ҳадаф яке аз ҳадафҳои асосии он ин дастрасии шашум ҳадаф мебошад. ин дастрасӣ ба оби тоза ва беҳдошт мебошад. дар ин самт дар ҳақиқат ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз давлатҳои пешрафта ба ҳисоб меравад ва аз тарафи пешвои миллат асосгузори сулҳу ваҳдат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз соли 2000 инҷониб ин ташаббусҳо ба созмони милали муттаҳид ва аз минбари созмони милали муттаҳид баррасӣ шуданд. ташаббуси созандаи пешвои миллат асосгузори сулҳу ваҳдат на танҳо ба хотири рушди фақат як кишвар, балки ба хотири рушди минтақа ва дар он ба хотири некаҳволӣ ва дастрасии тамоми мардум дар дастрасӣ ба оби тоза мебошад. чунки бо тоза будан ва истеъмоли оби тоза сабаб мешавад ки ҷуғрофии ҷумҳурии Тоҷикистон метавонад ба ин таъсир расонад ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин якчанд чорабиниҳои муҳимро баррасӣ кардан. ҳарчанд ки масалан муаррифӣ намешавад, лекин масалан аз равиш ва ҳаракат ва фаъолияти корӣ маълум аст ки дар Тоҷикистон ин чизҳо бе муаррифӣ яъне амалӣ карда шуда истод. масалан дар тамоми корхонаҳо коркарди санитарӣ ва фаҳмондадиҳӣ ва истифода кардан аз мисол оби тоза ин як нишонаи он аст ки ҳукумати Тоҷикистон тавонист мардуми худашро аз ин ба ҳар ҳол ҳифз намояд. ҳарчанд дар ҳадафи рушди ҳазорсола 10-солаи нави байналмилалӣ марбут ба об ва дигар санъатҳои меъёрии ҷаҳонӣ ҳадафҳо барои даст ёфтан ба зиндагии шоистаи инсоният ва боқӣ гузоштани дунёи обод ба наслҳои нав дарҷ гардиданд, вале механизм ё роҳу василаҳои расидан ба ин ҳадафҳоро коршиносон он қадар рӯшан намедонанд. яъне бархурди манфиатҳои иқтисодию иҷтимоӣ ва экологӣ ҳатто дар санъатҳои дар сатҳи ҷаҳон қабул гардида низ дида мешавад. барои мисол, ҳар давлат мехоҳад ки иқтисодиёт ва сатҳи зиндагии аҳолиаш аз дигарон беҳтар бошад. вале барои расидан ба ин ҳадаф ягон қоидаи табиии рушд риоя намешавад. рушди истивор талаб мекунад ки тараққиёт бошад. яъне ки як ҷуз инкишоф ёбад, дигар ҷузи ҷомеа бояд ки ба таназзул наорад. бояд ки дар умум як низоми муайяни ҷомеа инкишоф ёбад. ана бинобар он имрӯз рушди истивор дар тамоми соҳаи истифода бурда мешавад. ман месогӯям рушди устувори истифодаи замин. яъне ки имрӯз заминҳои кишовардиро чунон истифода бурд ки дар оянда ба маҳсулнокии вай паст нашаваду насли оянда истифода бурад. яъне ки ин мегӯянд истифодаи устувори замин мегӯяд. рушди устувор дар истифодаи замин. дар соҳаи саноатам ана бинобар он имрӯз иқтисодоти сабз рӯи кор омад ва дигар иқтисодоте ки симои инсонӣ дошта, яъне ки гуманизм дошта рӯи кор омад. имрӯз бинед ки аллакай рӯи кор омада истодааст масъулияти иҷтимоии соҳибкорӣ. аз рӯи ҳамин критерия меъёр соҳибкорҳои ҷаҳон рейтингашон муайян мекунанд. инҷо масъулияти иҷтимоӣ яке аз сифатҳои рушди иқтисодӣ, яъне ки имрӯз соҳибкор фоидаи соҳибкор на аз истифодаи таҷовузкорони табиат бошад, балки фоида аз ҳисоби ақлӣ
و فطرت و دانش صاحب کار باشد که این فایده اینواتسیونی میگه. و امروز یکی از مفهوم پارامترهای رشد استوار همچنین شعار را دارد: طبیعت این استخوانه، در آنجا انسان صاحب فطرت دانشمند یعنی کارگری همین استخوان، همین استخوانه انا این مفهوم باشد. یعنی که ما طبیعت همچون مادر احترام کنیم، همچون بنیاد زندگی احترام کنیم. از طبیعت اون چیزی که گرفتیم بیشتر به طبیعت دادن ما درکار. انا این طلبات رشد استوار. در اینجا بینید که آب مرکزی جایگاه مرکزی دارد. چرا که برای که امروز ما بیشتر در حیات، در استعمال مواد آذوقه‌گویی، در استعمال زندگی خود آب را 100 مراتب بیشتر، حتی نسبت به دیگر محصولات آذوقه‌واری، حتی نسبت به نان بیشتر استفاده میبریم. برای که قریب 70-80% ارگانیسم ما از آب است. بی آب ماندن زود میمیرد، میفافتد. بی نان ماندن ممکن کم در زندگی کردن حساب دیگر ویتامین. انا این مهمیت آب همچون بنیاد رشد استوار. بیش از 800 میلیون اهالی کره زمین دسترسی به آب رو ندارند. یعنی این نشان دادن بیش از تا سال 2030 ما گفتیم بیش از 40% رو تشکیل می‌دهد. تا سال 2050 یکی از نیازهای مهم و مثل تغییرآبی اقلیم، این هم یکی از مسائل مهم و سبب پیدا شدن نیازها بین کشورها می‌شود. و در ساحه کشاورزی مثلا چخیلی گفتیم که اکثریت کشورهای دنیا با آن مشغول هستند. بیش از 700% ذخیره‌های آب را تشکیل میدهند و به شورشوی تقریبا 20% زمین‌های آبیاری آورده رسانده است که این دستیاری چی میگن دستیابی به طری آذوقه‌واری در آینده زیر خطر میگذارد. یعنی این مسئله نه تنها مسئله مربوط به تویستان و به جهان هم دخل دارد، زیرا عین زمان نزدیکی 60% ذخیره‌های آذوقه جهانی توسط آبیاری کشورهای کشاورزی استحصال کرده می شود که این هم مهم است. یعنی استفاده بردن چی میگن عاقلانه آب در این حوزه. مثلا چقدر گفتیم باید اصرار داشت که یعنی حوزه های دریاهای فرامرزی 45% قسمت خشکی دنیا رو فرا گرفته است. یعنی 45% جهان قسمت خشکی، در حدود آنها زیاده از 40% اهالی جهان زندگی میکنند. در این حوزه ها 145 کشور دنیا جایگیر بوده که این به همکاری زیش و حل مسائل مربوط غیر امکان است. тавре маълум мегардад даҳсолаи нави байналмилалӣ оид ба об ки рушди устувор номгузорӣ шудааст фаротар аз масоили таъмини аҳолии кураи замин бо оби ошомиданӣ аст. яъне ҳарчанд ки ҳадафи аслӣ аз ин даҳсола низ беҳтар кардани таъминоти аҳолӣ бо оби нӯшокист, вале амалҳои дигаре ҳам дар ин 10 сол бояд ҷиддитар рӯи даст гирифта шаванд ки ба табиат ё худ зояндаи ҳамин об марбут аст. дигар ҳар чизе ки аз табиат гирифта мешавад бояд подоши амал дошта бошад. яъне фурсати он расидааст ки тоифаи зеҳнии ҷаҳон ё худ шуъури баланди инсонӣ бояд ҳаёти инсониятро идора ва танзим намояд. дар сурати акс ҳеҷ кас гуфта наметавонад ки дар оянда боз бемориҳои наву фарогир пайдо намешаванд ва ё офатҳои табиии марговар шарики доимии ҳаёти инсонӣ намешавад. ба ҳар сурат олимон чунин ақида доранд. مناسبت‌های اکولوژی، مناسبت‌های انسانگرایی به طبیعت، یعنی که با قانون‌های طبیعت آمیزش یافتن، یعنی که پیوسته با آموختن قانون‌های طبیعت زندگی کردن. این طلبات اول رشد استوار. امروز ببینید طلبات اکولوژی مردم، هر قدری که درآمد مردم، زندگی سطح زندگی مردم زیاد شود، طلبات اکولوژی که در داخل هستی انسان است روی کار آمده ایستاده است. امروز بینید بازارهایی که از نگاه اکولوژی تازه ارزشش قیمت است. مثال گیریم پمیدوری که ما 10 سوم میگیریم، اگر از نگاه اکولوژی تازه باشد 30 سوم 40 سوم. باید هم راضی هستند، برای که سلامتی خیلی مهم است. مجبوری که به 10 سوم گیریم در آنجا خیمیکت خیلی بسیار باشد، با 20 سوم 30 سوم خرج میکنیم به داروباری. بهتره که 30 سوم با پمیدوری برای مثال از نگاه اکولوژی تازه گیریم، حالا که انسان درکش فهمیشش انسانی که دانشمند است این پیداش ایستاده است که این بازار آینده این بازار
озиқоварӣ дар назарон бозори маҳсулоти аз нигоҳи экологии тозагӣ ин сегменти муҳимтарини ҷомеаи пешрафта ба табдил меёбад. дар ин ҷоҳда тоҷикистон метавонад як чигаҳое мегӯянд як ҷойгоҳи худро дар ин бозор ёбанд, барое ки табиати беҳамтои мо, табиати беназари мо, кӯҳистори мо метавонад истеҳсоли маҳсулоти аз нигоҳи экологии тоза истеҳсол кунад, дар бозори ҷаҳон ҷойгоҳи худро пайдо кунад, ки инам давоми яке аз масъалаҳои рушди устувор. барои чи дар мо пеш аз ҳама обҳои ошомиданӣ, обҳое ки кишовардӣ истифода меёбад, обҳои аз нигоҳи экологии тоза аз пиряхҳои бузурги мо анҷом ҳосил мешавад. ва бинед чӣ хел нақши об дар ин масъала ҳам истеҳсоли маҳсулоти экологӣ ҳам бузург аст. ин якум ҷабҳаи рушди устувор. дуюм ҷабҳаи рушди устувор ки дар ҳамон конферансҳои ки вобаста ба рушди устувор баргузор гашта дар он ҷо пешвои миллат президенти мамлакати мо иштирок доштанд. дуюм ҷабҳаш яъне ки паст кардани сатҳи камбизиётӣ ва паст кардани нуфузи аҳолӣ ки дар рӯи олам аст осебпазир. ана ин масъалаи дуюми рушди устувор. баробарӣ, дастрасӣ баробар ба захираҳои табиӣ, пеш аз ҳама ба оби ошомиданӣ. амрез бинед чӣ қадр факту рақамҳо, далелҳо хеле бисёр аст ки чандин миллиард аҳолӣ аз оби ошомиданӣ танқисм мекашанд. акнун чанд маълумоти умурӣ. ҳамагӣ 25% кураи замин аз хушкӣ иборат аст. аз 75% обҳои рӯи замин ҳамагӣ то 3%-аш ошомиданист. агар ваз тағйир наёбад, то соли 2030 ташнагони ҷаҳон бештар аз 40% аҳолии кураи заминро ташкил хоҳанд кард. то соли 2050 ин рақам боз ҳам зиёд ва вазъият ваҳимтар хоҳад шуд. тоҷикистон дар рақамҳои обӣ. бештар аз 60% обҳои осиёи марказӣ дар кишвари мо ташаккул меёбанд. аз ҳамаи захираҳои обӣ мо тақрибан 5%-ашро истифода мебарем. дар тоҷикистон истеҳсоли 98% нерӯи барқ ба соҳаи гидроэнергетика рост меояд, яъне манбаъҳои барқароршавандаи энергия ҳастанд. ва ниҳоят дар давоми солҳои 2005-2015 ки дар дунё 10-солаи байналмилалии амал об барои ҳаёт татбиқ мешуд, дар кишвари мо барои беҳтар кардани таъминоти аҳолӣ бо об $1.7 миллиард масраф шудааст, ки ин барои кишвари хурде чун Тоҷикистон маблағи хеле калон мебошад. шароитҳо фароҳам овардан барои рушд кардани соҳибкории экологӣ дар тамоми ҷода, дар тамоми соҳаҳои иқтисодиёт, ин дуюм самти муҳиме ки барои татбиқи рушди устувор сафарбар шудааст. имрӯз соҳибкории экологӣ аллакай вуҷуд дорад. он харидорони чизе ки дар боло гуфтем маҳсулоти аз нигоҳи экологии тоза вуҷуд дорад. аллакай ин бозорҳо ташаккул ёфта истоданд. хуб ана ин самт ва дар ин ҷода рушди иқтисодии сабз. ана яке аз намунаи рушди иқтисодоти сабз ин тоҷикистони азизи мо, иқтисодоти тоҷикистони азизи мо маҳсуб мешавад. мана истифодаи захираҳои энергетикӣ, яъне ки обӣ барои тавлиди энергия, ки қариб 98% нерӯи барқи мо ҳисоби захираҳои барқароршаванда, яъне ки об. ана ин як самти муҳим аст ки ва ба ғайр аз ин имрӯз гармии офтоб, гармии замин истифода бурдан ва аз шиддати бод истифода бурдан, яъне ки ина энергетикаи алтернативӣ мегӯем ки инам истифода бурда истодан. яке аз сабабҳои дар бозори нафт нарх паст шудани нархи нафтам ҳамин аст ки дарёфти энергияҳои барқароршаванда ва истифодаи он. ана ин самт рӯи кор омада истодааст. ва дигар самте ки дар ҷодаи ҳамин таъмини рушди устувор, яъне ки боғҳои интенсивӣ дар соҳаи аграрӣ. имрӯз бояд ки субъектҳои хоҷагидори соҳаи кишоварзӣ мисли завод ва фабрика кор кунанд. ҳар як растанӣ ин предмети меҳнат бояд бошад. мана бинед ба назаки дар наврӯз, дар арафаи ҷашни наврӯзи байналмилалӣ аз тарафи пешвои миллат чандин мисол гӯем коргоҳҳое дар соҳаи кишоварзӣ кушода шуд дар Бобоҷон Ғафуров. бинед ҳар як растанӣ дар он ҷо аппаратури мутобиқи электронӣ ва набзи растаниро омӯхта ҳамон вобаста ғизо медиҳанд. ҳар як растанӣ предмет ва олоти меҳнат шудааст. яъне ки бинед ки аллакай мисли
ایندوستریالی. آن اینم یک شکلی نوی اینوواسیونی یعنی که سوی اگراری که برای قانع گرداندن طلبات و رشد استوار تامین کننده یا که باغ‌های اینتنسیوی یعنی که معیار آبشون معلوم است که با طریق تکنولوژی اطلاعاتی علاقه به نقشه گرفته شده است. در کدام وقت آب میگیرد چرا که امروز در جویبارها ما آب میدیم و آب صرفه‌کاری استفاده میشه لکه در آنجا میتونن نظارت کنن و اداره کنن باغ‌های اینتنسیوی ولی اینها این محصول علمی ساوی کشاورزی که استفاده درآمدی که آنها میگیرن اصلا قریب 40-50% از حساب نه ذخیره های استفاده ناعاقلانه ذخیره طبیعی از استفاده عقلی علم بینید همین طور است. آن اینم یک سمتایی که تطبیق رشد استوار که امروز روی کار آمده ایستاده البته اینم بسیار آدم خرسندی بخش است که همه تمدن‌های نو علاقه روی کار آمده ایستاده است و مردم امروز درک میکند که امنیت غذاخواری و در تمام فصل‌های سال باید برای تامین است. اینجا یک چیز رو ذکر کردن در کار است که ما نه تنها فکر خودمون رو میکنیم بلکه در اینجا ما فکر کشورهای همسایه را کرده ایستادیم. این یک از تشابه‌هایی که دستگیری و از طرف پیشوای ملت در سازمان ملل متحد این سیاستی درست بردن دسترسی به آب تازه نه تنها در تاجیکستان و منطقه مرکزی این با اون آورده میرسن ما میتونیم که با این سیاست میتوند کلی خشک شده بحر ارال رو چیکار کند باز از نو احیا کند. از این جهت این هدف‌های استراتژی ما هم همین است یعنی که نه تنها ما یعنی دشمن یک کشور همسایه نیستیم یعنی که عاقلانه استفاده بردن آب به منفعت هم تاجیکستان است و هم با کشورهای همسایه. خروج کرونا اکنون انسانیت را خیلی هوشیار کرد و امید داریم که هر اقدام اقتصادی و اجتماعی که از این پس گرفته می شود خاراکتری اکولوژی خواهند داشت. زیرا امنیت غذایی در سراسر جهان اکنون به هدف استراتژی رقم اول تبدیل شدن دارد. آنه که ما اینک 28 سال باز پیگیری میکنیم و طبیعی است که رسیدن به این هدف به غمخواری به طبیعت و استفاده عاقلانه ثروت‌های طبیعی هیچگاه امکان پذیر نخواهد شد. با امید روزهای نیک و رشد واقعا هم استوار حیات انسانی سلامت و سربلند باشید.